салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. поёни шаби сиёҳ сафед аст. баъди ҳамин қадар шикасту рехт дуюмбора баргаштан ба он ҷое ки як замон қадри қимат доштӣ воқеан лаззати дигар дорад. истеъдод вақте зинда аст, ҳатман рӯзе ба ту ҳам назар мекунанд. гап сари нафаре меравад ки як вақт дар майдонҳои бошгоҳҳои Аврупо сарсону саргардон буд. Хамес Родригес, футболбозе ки замоне аз дастаи Монако ба сад орзуу ҳавас ба бошгоҳи шоҳона омада буд. охир новобаста аз оне ки сину солаш барои футбол хеле мувофиқ буд, вале ба дастаи Ал Райян гузариш намуда буд. ҳамагон медонанд ки пайвастани футболбозон ба дастаҳои арабӣ, чинӣ ва амрикоӣ ба хотири ба даст овардани маблағ аст. аз ин рӯ ба ҳар кас муяссар намешавад ки баъди ба чунин чемпионатҳо рафтан боз ба топ 5 чемпионатҳои Аврупо баргардад. ба ки муяссар шудааст? Ибрагимович, Паулиньо ва инак Хамес Родригес. бошгоҳи Ромаи шаҳри Рим мехоҳад ки ҳуҷумкунандаи колумбиягӣ Хамес Родригесро дар равзанаи тобистона ба ҳайати тим ҷалб намояд. ба иттилои манбаъ, худи Хамес Родригес ҳам тасмим гирифтааст ки дигарбора ба футболи Аврупо баргардад. қаблан хабар дода шуда буд ки Рома омода аст то талаби Ал Райянро бо $5 миллион барои Родригес қонеъ кунад. бо вуҷуди ин музокирот дар бораи интиқоли эҳтимолӣ идома дорад. охирин дастаи аврупоӣ ки Хамес дар он бозӣ кардааст Эвертон буд ки баъди рафтани Карло Анчелоти ӯ ҳам пайи зиндагии худ рафт. Уэйн Руни ҳеҷ гоҳ дилшикаста намешавад. ӯ пештар сармураббии дастаи Дерби Каунти буд ва ин даста қариб зери сармураббигии ӯ ба нестӣ рафта буд. аз ин хотир дастаи Дерби Каунти ҳамкориро бо Руни қатъ намуд ва гуфтем бо ин маҳорати мураббигиаш дигар ҳеҷ дастае ба ӯ мароғ зоҳир намекунад. аммо не, будаанд дастаҳое ки ҳоло ҳам ба чунин одамон боварӣ доранд. хулас як дастаи дигар ба Уэйн Руни ба қавлеш шонс дод ва ҳамин ҳафта аллакай собиқ футболбоз корро оғоз мекунад. бошгоҳи DC United дар сомонаи расмии худ эълон кард ки собиқ сармураббии Дерби Каунти Уэйн Руни ба вазифаи сармураббигии бошгоҳи DC United интихоб шудааст. Руни пас аз гирифтани раводиди корӣ ба даста ҳамроҳ мешавад ва вазифаи худро иҷро мекунад. мутахассисоне ки ба ҳайати мураббигии ӯ шомиланд баъдтар эълон хоҳанд шуд. ёдовар мешавем ки Руни рӯзи 24 июн тарки дастаи Дерби Каунти намуда буд. Руни ҳамин қадар истеъдоди мураббигӣ дорад ки ҳатто дар чемпионшип қадру манзалаташро гум кард, вале дар эфири телевизион ҳар рӯз Роналдуро танқид мекунад. ҳоли ҳозир дар фазои футболии ҷаҳон як гап аст ки агар Фабрицио Романо гӯяд ки фалонӣ мурд, бовар кунед ки мурдааст. Рафиньяро аз ҳамон рӯзе ки равзанаи трансферӣ сар шудааст, расонаҳои хабарӣ ба ин даста мебаранд, ба он даста мебаранд. вале медонед билохира кадом даста ӯро харидорӣ кард? ба гуфти худашон камбағалтарин дастаи Аврупо Барселонаи муқтадир. ба қавли як дӯсти ман надорам мемурам мебинӣ ки як мошини нав харид. хулас ҳуҷумкунандаи дастаи Лиц Рафинья ба бошгоҳи Барселона гузариш мекунад. дар ин бора рӯзноманигорон Фабрицио Романо ва Николо Скира хабар доданд. тибқи иттилои онҳо каталониҳо ба футболбози бразилӣ то соли 2027 шартномаи ҳамкорӣ ба имзо мерасонанд. ин ҳам дар ҳолест ки дастаи каталонӣ ба дастаи Лиц барои анҷом додани трансфери мазкур 58 миллион евро ҷамъи 9 миллион евро ҳамчун бонус пешниҳод кард ва дастаи англисӣ чунин шумори маблағро дида аз баҳри беҳтарин футболбозаш гузар намуд. маоши ҳамлагар дар як сол 6 миллион евроро ташкил медиҳад. Рафинья мавсими гузашта дар ҳайати Лиц дар ҳама мусобиқаҳо 36 бозӣ анҷом дода дар ҳисобаш 11 гол ва 3 ирсоли головар дорад. агар проблемаи Барселона набудани Рафиньявори футболбоз бошад, имсол мебинем ки ба чӣ корҳое даст меёбад. нашавад ки хави барои каталониҳо бисёр азизу мӯътабар аз дари бошгоҳ ронда шавад. ҳар кас дидан шуда наметавонад. Манчестер Юнайтедро дар бозиҳои дӯстонаву вақти тамрин хеле зиёд таъриф мекунанд. дирӯз ин таърифу тавсиф исботи худро ёфт. деҳҳои сурхе ки аз беҳтарин дастаи дунёро шикаст доданд ва ҳисоби бозиам барои тарсонидани кӯдакон айни муддао аст 4-0. дирӯз дар варзишгоҳи Раҷамангалаи шаҳри Бангкоки кишвари Таиланд дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Ливерпул бозии рафиқона анҷом доданд. дар аввалин бозии худ сармураббии нав Эрик тен Хаг андак мандак дастаҳоро не, балки Ливерпулро бо роҳбарии Юрген Клоп шикаст дод. ин аввалин бонги хатар аз ҷониби Тен Хаг буд ба сӯи Клопу Гвардиола.
ки шумо танҳо нестед, манам ҳамин ҷоам. Инаш баъд маълум мешавад. Дар қисми аввали бозӣ девҳои сурх ба дарвозаи Алисон Бекер 3 гол заданд. Голҳоро Санчо, Фред ва Антони Марсиал ба самар расониданд. Дар қисми дуюми бозӣ мерсисайдиҳо бо умеди камбек ҳаяташонро бо тағйиротҳо нав карданд, лекин боз аз ҷониби футболбозони Манчестер Юнайтед як голи дигар аз дохили дарвозаашон берун намуданд. Юрген Клоп бошад баъди бозӣ ҳамагӣ бо як ҷумла боз машаққату азоби футболбозони МЮ-ро дар ин рақобат ба 0 баробар кард. Ӯ гуфт ки мо дар 4 дақиқаи охир имкон доштем ки ҳисобро баробар намоем. тасаввур мекунед, баъди 4-0 мехостааст дар 4 дақиқа ҳисобро 4-4 кунад. боварӣ дорам ки инро Ливерпул муқобили саройкамари 5 карда наметавонист. дар 90 дақиқа ба як голи Реал ҷавоб гардонда натавонистанд, ба 4 голи рафиқони Роналду мекарданд? Не. Гвардиола сармураббии содда нест. ӯ аз баҳри касе гузашт донед ки он кас аллакай ба қавле тамом кардааст. тамоми дастаҳои гранди аврупоӣ ҳоли ҳозир ба футболбозони Манчестер Сити таваҷҷӯҳи махсус доранд ва раваду дар як равзанаи трансферӣ касе аз ҳайати ҳозираи ин даста ба фурӯш гузошта шавад, дарҳол ба ӯ ҳамла мекунанд. Риад Маҳрез низ аз ҷумлаи футболбозоне аст ки дар равзанаи трансферӣ шояд 2 соат зиёд напояд. ҳоло Сити ба фурӯхтани ӯ даҳон назада аллакай дастаҳои бузург аз фурсати хотимаёбии шартномаи ҳамкории ӯ бо бошгоҳи англисӣ истифода бурда ба шикор пардохтанд ки тамоми кӯшишашон беҳуда буд. Гвардиола 2 пой дар як мӯза шайхҳои арабро маҷбур намуд ки бо ин футболбоз тамдиди шартнома кунанд ва имрӯз Риад Маҳрез бо Манчестер Сити тамдиди шартнома кард. шартномаи нави ниммуҳофизатгар бо бошгоҳи шаҳри Манчестер то тобистони соли 2025 дароз карда шуд. ёдовар бошем ки барои ба даст овардани ин футболбоз дастаҳои ПСЖ, Ювентус ва Реал Мадрид миёни худ мубориза мебурданд ки билохира Гвардиола дар ин мубориза ғолиб баромад. ёдовар бошем ки Маҳрез дар мавсими гузашта бо 24 голи ба самар расонидааш беҳтарин нишонзани Манчестер Сити дар тамоми мусобиқаҳо дониста шуда буд. Маҳрез агар аз ин тамдиди шартнома хурсанд шуда бошад, имсол худаш ба пои худаш меравад. Эрлинг Ҳоланд ба истилои ба ӯ ход намедиҳад. баргашти футболбозе ки дастаи қаблияш аз баргардонидани ӯ пушаймон хоҳад шуд. бошгоҳи Ювентуси шаҳри Турин аз бозгашти дубораи ниммуҳофизатгар Пол Погба ба ҳайати даста хабар дод. пас аз ба анҷом расидани муҳлати шартномааш бо МЮ, Погба ба сафи туриниҳо дубора баргашт. ёдовар бошем ки Погба қаблан дар ҳайати Ювентус бозӣ кардааст. фаронсавӣ аз соли 2012 то соли 2016 дар бошгоҳи шаҳри Турин беҳтарин корномаи футболбозиашро сипарӣ карда буд. дар Ювентус Погба дар 177 бозӣ ширкат карда 34 гол ва 40 партофти головар анҷом дода буд. Пол Погба баъдан ба ивази 105 миллион евро ба Манчестер Юнайтед гузариш кард ки ягона тағйироти ба миён омада ҳамин 105 миллион сӯхтани Манчестер Юнайтед буд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.